салом алейкум дӯстои азиз, ҳамакасар нағзен созен дӯстои азизи ман. Ана ирӯз шанбе 2 январай, неки шумо видеои намедонам чандум 20 декабра тамошо мекунед. Хулоса ирӯз видеои нав мешава. Видеоро коротки видео карда будам, вақт набуд, магарам аввалша нақл кунам, давомша тамошо кунед. Хулоса дӯстои азиз, мо як соли дроз кор кардем ва ба хулоса охир набине видео карданам шаид астаи бужи смс-а. Бисёриҳо мегӯянд ки ами фаберликчиҳо аввалам хеле одаморо зора мекарданд ва писанд намекарданд. Шумо ранги ҳавайёен, аввал одаморо зора карде, ҳозир смс-ода ҷавоб наметиҳед. Охир успед намекунем, мумкин ам фаберликчиҳо успед намекардиянд. Реально ина биз успед намекунем, барое ки одам бисёр шудистай, кор бисёрай, ҳама вақт ҳамада ответ дода намешавад. духтаро бовар кунед, успед намекунӣ қакора як бора ба анҷом расонӣ. ё як рӯз бояд бишинӣ ҳамара ответ битӣ, ё як рӯз видео кунӣ, ё як рӯз полни бишинӣ рекламаро сёмка кунӣ. барои ҳамин успед накардистем. Хулоса даиқа рӯзи набудан як гала коро шудаге оста шумода нақл мекунем. Фақат дина дар бораи у духтарак нақл кардем. Як кас нависта Ким Кай буд да цирк хона гирифт. Дурӯғ гуфтӣ, дар цирк не, вай дар Садбарг буд. Ким Кай набуд. Мумкин 15 декабро будак да. Бо ма вай видеоро полни накарда будам да. Ана шояд реклама гуфтиянд ки мардум чо реклама намекунӣ, шу дига видео кунӣ намемона. Ина видео кардистам ку. Ана барои реклама мардум уже скучнишид видеои 2 минут реклама. Ва ман хеле зуд комментариёро мебинам, шумо комментариёро намебинед. Я бахозарти моз кама как пауза кунем. Хайфтем бе кама как пауза кунем. На айдина чанд касе мада навис духтаро ма вазурат кардистам пулошуна, кадом меда дар кора, кадом мега ки пулот беста мая манижура мехарам реклама, так что ам хеле ёшам ҳал кардистем. Ирӯз мегзарем ба мавзӯи ки даи набудани ман чӣ корҳо ба анҷом расид. дӯстони азиз, даиқа рӯзи набудан як кори нақш шуд ки ман покупкаи солонама кардам. Яъдтон аст соли гузашта ман мошинима фурӯхта будам. Мерседес буд. На он қадар хуб буд. Ман рости фақат нағз мебинам ҳамин маркаи мошин Мерседес. Лекин бо прастоякошам дӯст намедорам. Хулоса ман наконец-то мошин харидам. Раҳмат касоне ки аллакай ватсап дида будан табрик кардан. Ана баъд мошин харидам. Покупкаи чиқой бугум. Аввал фикр кардам ки чӣ хели харам. Ана баъд ба хулосаи омадам ки беата харам, ҳалол харам. Иншоллоҳ насиб моҳи июнда бо даволош пул монда алиш мекунам дига марка кати. Ҳозирашта амира харидам. Нархаш ами мада чанд сум ғалтид? Қариб $14,000 ғалтид духтарако. Ба хотире ки $12,000 худаш буд. Баъди вай бо $4,000 сомон қариб документация, моториш калонай. Ана бояд чӣ ки ба дили худат мекунӣ, ҳамаи ҳамиё кати где-то $14,000 ғалтид. Абзорша шумода нишон метам, оли чихе харидем, чихе интихоб кардем, чихе мара уговорит кардан ки не худата ҷи дар кура хеле не мадами марка маъқула. Имина ай ҳами маркаи мошин ман надоштум Мерседес чанда 4-5 пешаи доштум. Айда нақшам доштум, неки ами маркаша ман надоштум. Ҳамин мада маъқул буд. Мехостам ки амира ягон бор дошта бошам, ҳай кунам. Имина ранги сиёҳ шуд. Иққадар мада сомонтаҷи куфтум. Бовар мекунед ман я 3 моҳ мошин куфтагим, фикр кардагим, куфтагим. Ай раҳ мезанам, ман бо фикр мо дига мекунам. Биё Toyota бихар, биё экономный Prius бихар. Ҳар кас фикрҳои худша мегуфт, неки ман дар фикри худам истодам. Хулоса дӯстои азиз, ин ами мошина гирифтам. Ами значок шатин Мерседес буд гайда духтаро. Немецкий мошин. Дигайне ки мошини ма американкай. Ана худам да беҳад маъқула, дигарода намедонам. Бисёро меган моторши қои калонай, мақсад рас худуш калонай. Баъд
хай ҳози абзор харидан шама шумода нишон метам духтаро. Ман рости гап автомата оқа дӯста медорам. Ман мехоҳам ки мошин механик боша. Ты чувствовать к ней скорость. Вақте ки скорость мезаним вообще гахланда 1 2 3 4 разгонгирии мошина чувствовать мекунӣ. Автомат қати хеле лёгкий, да, навшогирдако барим. Хулоса я покупка довольна. Духтаро иншалло насиб моҳи июнда бояд мо ҳами темпи кормон қати дар ширкати Атомик кормон нағз рафтесай. Моҳи июнда мо бояд ин мошина да болош $10,000 дига монда духтаро. Мошини Мерседес уже не Е-класс, а GL бигирем. Так что кор кардан дар кор то тобистона сахт кор мекунем. خلاصه دوستان عزیز ماشینخری سر شد از سامان تجه در سامان تجه همون دی ماشین هست خیلی امیر از دل چند بود رو مدام میبینم سال 2007 635,000 مقصد ای همی 120,000 ارزان ماشین نیست هست یگان ماشین که уже چند سال های کده که تاون کده موتورش در گارانتیا نیست коробкаш در گارانتیا نیست خلاصه خیلی یک گاله تماشا کردیم و مقصد گذاشتیم که خیلی دستش هم میبینیم ای همه یکم دوستای عزیز یا تا ارزان تر دیدیم در قرغان تپه ده با گفتیم میریم و یک کاروچی میگیریم خیلی ماشین خرید توجیکو چقدر یک کسا نمیروان 10 کسا میروان ولی رشمو میبینه همیرمان پریکولو میدیدم که تازجیکی покупает машину میخندم реально در حدیثه خودمون هم خیشیدک ده یا سه تاشه расчёт гирифтем ки мебинем ами сета яташа мегирем яташ да қурған буд дуюмшам ба фикрам да қурған буд ана сеюмш да душанбе да ленинский район духтаро хай мо раҳакӣ шидем қурған рафтем саҳар қати беҳад ҳавои нағз буд мо тарафи қурған рафтем ана ака гуфтем тамом ай қурған арзонтар будакда ягон 5,000 аида арзон буд гуфтем ҳамира мегирем омадем духтаро инаҳа даҳанша кушодан хай афту ин хушрӯ ҳамха да суратш и ҳамини ман одамо ҳамаш одамои ман якта соҳиби мошина дига ҳамаш раҳмоналия ҷанош будан хеш таворош ҳам хеле хулоса чандта эксперт буд ку ба яташ хай маслаша кушод ки эй буд бензин мекунам ва соҳиби мошин гуфт хай ба муи чӣ кунам не хай намешава гуфтан да намешава гуфтан дӯстои азиз ман уже дилам монд дуюм шай қурған бинем гуфтам не хай мерем аму дигариро мебинем гуфтем дигари мошини вагон буд оза даже баъди ами чӣ мекунанд вая растаможка ҳоли даже рақам надошт бохестем омадем ленинский район дӯстои азиз ин мошина дидем сразу мада маъқул шуд люк дата хай фасон да мада форид ин мошин ман гуфтам не анамира мо бояд бигирем чиркин буд нашуда будакша даже соҳибаш нифкурсие буд ки мо омадестем мо занг задем гуфтем фурӯшия гуфтам стоянкада мондагия биёем бинед ана омадем хай соҳибаш некам қа сахт буд ки ами сораш мекунем хай арзон ку арзона мекунае 2,000 ба зур арзон кард 2,000 дӯстои азиз хай пул мулша додем дӯстои азиз гарантия дод барои мотор барои коробка барои ҳамаи чӣ гуфт ки мо ира навомардагем растаможка кардем ана неким ҳоли фурӯшта нав сомон теҷида монда будем даже бозор баровардаги нестем хулоса омадем сразу гаи иҷада мо да пеши гаием қати фаррух агиш нагирам бурдагиш надоштем ки документатсия кунем 10 рӯза қоғаз мегирӣ чӣ мегирӣ карочи гуфтем ба осуд номер померша мекунем хулоса дӯстои азиз анамихе харид мо накардем и пеш аз соли нав буд пеш аз банкети тозон бо видеои оянда дар бораи чихе мо банкет кардем ширкати тозон коромон да уҷа чихе нағз рафтесай духтаракомон чихе да уҷа зиноҳои болои да биромадан туфошона гирифтан бо отдельни видео мешава хулоса да иҷа хай як намедонам чанд қаждат кардем кай ӯ коғазора мекунанд ана бо барои номер гуфтан ки не уже дер шудагия карочи шумо барои номер бояд бо ягон рӯзи дига мақсад рӯзӣ биёед номери мехостагитонро выбор кунен ва бихарен
خلاصه هم من دکومنت های در کلی منا گرفتیم уже اینجا همه کسا همی 8 کسا که ماشین خریده بود و برات اومدیم اوژین ای اوژین زفترک обедمون بود уже ماشین تازه کردن آوردن در دستم سپاریدن و من دیلم پره که ایس و ماشین دیگه میکردیم گفته خرسند همه کسا رفتیم شدیم یا پیاله چای خوردیم به همه این بچه ها را جواب دادیم باور میکنه چند کس بودن یا 5 تا اکسپرت دوستای عزیز بغیر از رحمان علی 5 تا اکسپرت دیگه بود برای که هر دفعه ما خطا میکردم ماشینایی میخردم که بعد افتاشون دیدم دل جگرشون نه این دفعه مرا گفتن که نه الان کار نشوه نره دیگه خودت مثال بعد روز دیگهش دوستای عزیز نمی رقم گرفتیم انا ماشین دا چسبوندیم официально номерои мо ҳамишид ана метонен уже официально табрикни якум анҷома табрикни фотосессия кuni хулоса историяи мошинхарӣ анамин буд дӯстои азиз так что манкне дар аҷде ягон ҷо мебарамтон папутӣ ҳама да хайр духтарако то видеои оянда бо навигариҳои дигарам нақлтон мекунам